Ассалому алайкум ба ҳама. Иншоалло ҳамагӣ сод ҳастен, хуб ҳастен. Хоб бародарон, Коля Таҷик, ки ҳамаи мо қариб мешиносем, пастава кардам бигем мешава. Бо ай пушти тоҷики хидмон паставаш дагиай. Хоб маҳкам кардагиам бародаро, касоне ки метонанд ай дастон чанқе ки меоя мемонем карташона, карта ба номи бародареш. Дуре бародаро, хоҳ 1 рубл хоҳӣ, хоҳ 100 рубл, хоҳ 1000 рубл. Ай дастон чанқе ки меоя дастгирӣ кунем, барое ки бародар дар пастиву баландӣ қатъи халқи тоҷик буд. Мақсад ки ҷое ки кидат мешид, ҳамин бародар бисёр мерафт. Оли бисёро мегӯянд ки мақсад ҳақша мегирифт, ҳозир беҳақ ҳеҷ кар намекунад. Ҳақша мегирифт, мақсад коршо набуд мекард, сулшона гирифта медод. Хоб бисёриҳо агар ки намедонанд, Коля Таҷик Ҳоҷи Комрон бародармон, хоб як тоҷик духтари худмона типа як узбек фиреб мекуна, бачаи узбек. Хоб мақсад духтар чӣ хеле ки нито фаҳмондагиай ё ки пастава кардагиай. Хоб Коля Тоҷик тамоман дига хел фаҳмондагиай ситуатсияра. Бародармо мерава, хоб сари қар боша чӣ боша, хоб бура як чаншта задагиай. Мақсад ай ҳамин сабаб ози маҳкам кардагианд. Статияш вазбин гуфтестай. хоб статияш вазбинай ҳақиқатан ҳаракат кардан дар кор. Мо дар ҳамин хели момент бояд дастгири якдигар бошем. Агар ҳамин момент ба мо тоҷик худмон дастгирӣ накунем, барое ки бародар беҳад хизмат кардагиай, минои барои ғарибо беҳад хизмат кардагиай, ҳамаи мо медонем. Коме ки кидат мешид, сумошона гирифта медод. Бисёр мақсад маргу мурда буд, ҳамин буд қатъи халқ, ҳамин буд мақсад дар бари халқи ёрдам мекард. Мақсад мо то ба кай тоҷик душмани тоҷикем? Бо ҳамин савол то ба кай? Биёй баҳс кунем бародаро. Ин ҳам хеле моментода мо бояд якҷо бошем. Дастгирӣ кардан дар кор. Ки мо ай рӯи тоҷик хидмона паставид кард, ин ай бародари хидмон озем максимум гуфтестанд ки ай 5 сол зиёд шиданаш мумкин. Агар мо ҳаракат накунем, иншоалло ки ҳаракат кунем, мақсад ҷамъ кунем сум, адвокатои хуб уже ёфтагиам меган. Хоб адвокатам суми калон талаб мекуна, ҳамаш мақсад ба сум, ягон кас бе сум кор намекуна. Хоб ҳаракат кунем бародаро, дастгирӣ кунем, максимум дастгирӣ кунем. Аз ҳамат илтимос, хитона яктарафа нагирем, барое ки бародар тоҷики хидмона, ягон бегона мебуд, як гапи дига буд, мусалмони хидмонай. Ҳаракат кунем дар ин хели моментҳо. Хоб бародарро дастгирӣ кунем, иншоалло ки буромад бои Ҳоҷи Комрон, мақсад ҳама медонад ки дар ютуб канал фаъол ҳастай. Иншоалло бо ҳазор халқи мора тоҷикои хидмона хела мақсад падешка мекунем. Бародар мо боварӣ дорем, ин чиза дидагиам ҳастем. Хоб ҳаракат кунем, мақсад 7 фарзанд доштаи бародармон. 7 фарзанд дора. Ҳаракат кунем ки намонем, мора бояд дар дурун намонем. ай дасти мо чӣ меояд? Дар ҳаққшон дуо кунем, ай Аллоҳ талаб кунем ки хоб мушкилишон осон гардона. Хоб ҳаракат кунем, ай дастон чанде меояд, изо накашед. 1 рублам бошад, 10 рублам бошад, қатра қатра ҷамъ шавад, дар охир дарё шавад. 1 рублам бошад, ай дастон ҳама бародаро ёрдам кунем. Карта ай мо нест, карта ай худи бародари ҳамин ҳоҷиай. Хоб мемонем, карта ба номи додараш мақсад мебирояд. Чанд сум метонем, аз барои Аллоҳ ёрдам кунем. Аллоҳ нигаҳбони ҳама.